Алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Аз ҳаматон хоҳиш, бародарони азиз, ҳамин видеоро ба дигарон расонед, то ин ки бибинанд бародаро, чӣ хел тез рафтан дар кор аз остановка ба ҷову макони моро. Барое ки бовар кунед, мавқа мефаҳмонем, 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 бисёрона намефаҳманд. Ба он хотир ин видеоро бирасонед. Шояд ки ин видеоро, яъне, оромона, спокойно тамошо кунед, иншоаллоҳ. Ин ҳиҷома барои ҷои мардҳо, чӣ хел рафтан дар кор ва тез рафтан дар кор, яъне ба ҳам ҷо макона. Баъзеош чум куҷо мераванд. Адресҳорам дар рӯи экран нависагиянд ва рақамҳо барои тамос кардан. Ҳамин рақамҳоро дар ватсапш бидорен. Дар главный сурат ҳам адрес нависагиай ва ҳам дар описанияш местоположение. Метавонед, ки прямой бидроен, бибинен. Аз ҳаматон хоҳиш, илтимос, ба хотири Аллоҳ, фақат поделиться кунед. Боз видеои остановка чӣ хел мефурем, ба якҷоро мера, ҳамаша нишон медиҳам. Ина остановка, инҷода мефурова ҷои маршрутка, на маршрутка бирафтак, ҷои маршрутка инамҷа мефура остановка. Инемта спокойно, ягон ҷои чиш нестай. Метавонем, ки иншоалло ба ҷо макони моро бирен. Ина ҳам круговой кольцо, ҳамта қати метавонӣ, ки иншоалло ба ҷои моро бирен. Та мерай, мегзари, пеши аптека мерай, тарафтан мегирӣ. Хулас гап, ҷашкам тезтаракш мекунем, ки тез бирава. Ним хел мегзари раҳа, дар кор шава, медави камакак. Ним хел мегзари, иншоалло. Инҷа ми аптека ва Магниту Пятёрочкаро мебинӣ. Чо кардем, чӣ ҳал дорем? Ягон чо кардем, чӣ ҳал дорем? Хуби, тенҷи? Дуруст дистагӣ. Мардум ка мефаҳмонем, чӣ хел биё, намефаҳман. Ора съёмка кар рафтаистам, ки то ин ки бинанд, чӣ хел рафтан дар кор. Ина Оливка, ҳамин Оливка нест, солярная комната, студия красоты. Ине, ини дараш, ина дари, чӣ меган, голубош меган, чӣ меган, ини дар, ҳамин дарда биён остаҳак, иншоалло. Ҳамта дара ҳуй кунена, бидроен, ин хел покшо то даҷа намонед. Дара ини яко ранг баслакош да унҷа монед. Хоб, панҷа дара метавонед остаҳак ҳуй кунена.